салому дуруд дӯстон. Зарбаи қавӣ яке аз яроқҳои вазнини футбол дар пайроҳаи муваффақият аст. Бисёре аз топ футболбозон ҳатман ин сифатро доро мебошанд, вале баъзеҳо метавонанд чунон зарба зананд ки суръати ҳаракати тӯб ба суръати мошини варзишӣ дар шоҳроҳ баробар мешавад. Бисёриҳо чунин саволро ба миён мегузоранд ки кадом бозингар дар футболи муосир зарбаи қавитаринро дорад. Дар барномаи имрӯза мо топ 10 зарбаҳои қавитаринро дар таърих ҷамъоварӣ кардем. Барои тамошо омодаед? Мо бошем, оғоз мекунем. ин видео бо сарпарастии як X сохта шуд. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале муҳимтар аз ҳама бонус $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TouchFood. маълумотҳои зарура дар комментария. ба ҳама муваффақият. дар марҳилаи гурӯҳии лигаи чемпионҳои мавсими 2012-13 дар бозии зидди Андерлехт Ибрагимович 4 гол зад. яке аз голҳои ӯ беҳтарин голи марҳилаи гурӯҳии мусобиқа дониста шуд ки ҳамзамон зарбаи Златан яке аз қавитарин дар таърих аст. пас аз зарба задани ӯ тӯб бо суръати 128 км/соат ҳаракат кард. дар қатори қавитарин зарбаҳо дар таърих зарбаи Ибра дар мавқеи даҳум қарор гирифт. дар ҷоми ҷаҳони соли 2005 байни бозингарони то 20 сола Туркия зидди Украина рақобат кард. дар ҳайати мунтахаби Украина футболбозе бо номи Александр Алиев ҳунарнамоӣ мекард. нимҳимоятгар дар тамоми карьераи худ бо зарбаҳои қавияш машҳур буд, вале бештари вақт аз зарбаҳои ҷаримавӣ гол мезад. вале голи ӯ ба дарвозаи Туркия дар ҳақиқат зебо ва зарба бошад хело қавӣ буд. Александр аз масофаи 40 метр аз зарбаи ҷаримавӣ гол зад ва суръати ҳаракати тӯб пас аз зарба ба 131 км/соат баробар шуд. дар ҷои ҳаштум зарбаи нимҳимоятгари Тоттенхем Виктор Ваняма. пас аз он ки дарвозабони Ливерпул Кариус тӯбро баргардонд, аввалин нафаре ки барои зарбазанӣ имкон пайдо кард Виктор Ваняма буд. зарба чунон қавӣ буд ки дар ним сония дар тури дарвоза қарор гирифт. суръати зарба ба 135 км/соат баробар шуд. Ваняма ин голро беҳтарин гол дар карьераш номид ва ҳамчунин ин гол беҳтарин дар моҳи феврали ҳамон мавсим дониста шуд. бозии соли 1998 байни Бразилия ва Фаронса даҳҳо физиконро дар ҳайрат гузошт. сабабаш зарбаи ҷаримавии Роберто Карлос ки гӯё қонунҳои физикаро вайрон кард. Карлос аз масофаи 35 метр зарба мезад. ҳимоятгар аз дур давида бо як зарбаи боварнокарданӣ тӯбро вориди дарвоза кард. тӯб ҳангоми ҳаракат чунон тобиши зиёд дошт ки дарвозабони Фаронса ба дохили дарвоза шудани он бовар надошт. ин зарба на танҳо яке аз зеботаринҳо, балки яке аз қавитаринҳо дар таърих дониста шуд. суръати ҳаракати он ба 138 км/соат баробар гардид. дар ҷои шашум якбора ду футболбоз ҷой гирифтанд. ин ҳамлагари Лидс Тони Лебоа ва ҳамлагари фаронсавии Монако Давид Трезеге. Лебоа чандин маротиба голҳои зеборо дар ҳайати Лидс ба ҳадаф расондааст, вале голи ӯ ба дарвозаи Уимблдон фарқкунанда буд. соли 1995 дар бозии зидди Уимблдон Лебоа хело зебо рақибро фиреб дода баъдан бо яке аз қавитарин зарбаҳо дар таърих гол зад. ана соли 1998 бошад Давид Трезеге дар бозии зидди Манчестер Юнайтед суръати ҳаракати зарбаи Лебоаро ҳангоми задани гол такрор намуд. дар ҳар ду зарбаҳо суръати тӯб ба 154 км/соат баробар буд. рекорди Лебоа ва Трезегеро ҳимоятгари Блэкберн Стивен Рид шикаст. дар бозии зидди Уиган соли 2005 дар яке аз ҳамлаҳо ҳимоятгарон тӯбро аз ҷаримагоҳи худ дур карданд, вале Стивен Рид аз дурӣ давида чунон зарбаи қавӣ зад ки танҳо тури дарвоза тавонист онро нигоҳ дорад. зарба мисли кушода шудани оташ аз пушка буд. пас аз зарба суръати тӯб ба 189 км/соат баробар гардид. дар ҷои чорум ҳамлагари нидерландӣ Ариен Робен қарор гирифт. на ҳама хабар доранд ки ӯ як замон дар Реал ҳам бозӣ кардааст. соли 2009 Реал Мадрид ва Боруссия ба хотири 100-солагии дастаи Дортмундӣ бо ҳам рақобати дӯстона анҷом доданд. пас аз он ки ҳимоятгарони Боруссия тӯбро аз ҷаримагоҳ дур карданд, Ариен Робен аввалин нафаре буд ки имкони зарбазанӣ пайдо кард. ӯ чунон голи зебо зад ки он ҳатто аз рӯи суръати ҳаракати тӯб яке аз беҳтаринҳо дар таърих гардид. суръати тӯб ба 194 км/соат баробар шуд. Лукас Подольски бо зарбаҳои қавии худ машҳур буд. дар ҷоми ҷаҳони соли 2010 мунтахаби Олмон чемпион нагардид, вале Подольски тавонист рекорди шахсии худро ба қайд гирад. дар бозии зидди Австралия тӯб пас аз зарбаи хело қавии ӯ суръаташ ба 201 км/соат баробар шуд. ин аввалин зарба дар таърихи ҷоми ҷаҳон ки суръати тӯб аз 200 км/соат баландтар гардидааст.
нимҳимоятгари бразилӣ Рони, ки дар дастаи Порту бозӣ мекард, дуюм қавитарин зарбаро дар таърихи футбол ба қайд гирифт. ҳангоми иҷрои зарбаи ҷаримавӣ ӯ чунон зарбаи қавӣ зад, ки ҳатто маълум нест тӯб чӣ гуна дохили дарвоза гардид. тӯб бо суръати бештар аз 210 км/соат дохили дарвоза шуд. давоми 5 соли баъдӣ рекорди қавитарин зарба дар таърихи футбол маҳз ба Рони тааллуқ дошт. қавитарин зарбаро дар таърихи футбол боз футболбози бразилӣ дастаи Порту ба ҳадаф расонд, ки номаш Живанилду Виера де Соуза аст, ё тавре ки ӯро ҳамагон мешиносанд, Халк. моҳи сентябри соли 2011 Халк дар бӯзи зидди Шахтёр аз масофаи 33 метр зарба зад. зарбаи ӯ чунон қавӣ буд, ки дарвозабон бо вуҷуди кӯшиши баргардондан натавонист дарвозаашро аз гол наҷот диҳад. ӯ самти ҳаракати тӯбро фаҳмид ва бовар дошт, ки онро бармегардонад, вале суръати тӯб чунон баланд буд, ки дарвозабон ҳеҷ кор кардан натавонист. суръати тӯб ба 214 км/соат баробар шуд. бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд канали Футбародарон ва ман Берӯз Артиков. хайр то барномаҳои дигар. муваффақу пирӯз бошед.